Не, ин сол намешава ягон кор када. ин сол меган аблава сахта рост боша. Сахта. фаҳмо. иброҳим, ту чӣ фикр дорӣ? Мерай хизмат? Не, ман растия мерам. ба ма боша бирин хизмат кунӣ. ранги акатон ворӣ. Не, ман намерам акай Муҳаммад. Аганена Беҳрӯз, Зоир, Фирдавс, Ҷамол, Абубакр ҳама рафта хизмат кардесанд. гӯш кӯ, бачаҳора занг биза, касе рафтанияй бирава. Намерафтагиёра я бало мекунем.